инак вақтам фаро мерасад фаҷтавре дида истодем барои мову шумо нигоҳҳои сарбонҳои ҳар ду даста нишон дода мешавад. эҳсони панҷшанбе аз тоҷикистон ва ёсин салмонӣ аз ҳайати ҷавонони олимпии мунтахаби эрон. имрӯз мизбон албатта дастаи мунтахаби эрон аст. онҳо мизбони исмии дидори имрӯза ё ба истои дигар мизбони навинали ҳастанд ва бубинед чӣ гуна шукӯҳ шаҳомати варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявиро фаро гирифтааст. мухлисон бе ҳис кафкӯбӣ мекунанд ва истиқбол гирифта истоданд аз баромади тими миллии кишвар ба майдони сабз андар сабзи майдони футболии варзишгоҳи марказӣ ва умедвор мешавем ки то ба охир ҳамин гуна дастгириҳо идома мебарад. ҳоло фурсат ба сурудҳои миллии ҳар ду кишвар даррасид. биёед ба онҳо ибтидо гӯш меандозем ва баъдан бевосита ба ҷараёни рақобат таваҷҷӯҳ хоҳем кард. иҷрои суруди миллӣ дар иҷрои ҳам футболбозон ва ҳам мухлисоне ки имрӯз ба варзишгоҳ омаданд ва ин рӯҳияи футболбозонро барои нишон додани як рақобати арзанда ва диданӣ боз ҳам қавитар мекунад. акнун биёед ба ҳайатҳо назар меандозем. ба нахуст шурӯъ мекунем аз ҳайати дастаи мизбон. имрӯз дар хатти дарвоза Ризо Каҳсоз бозӣ карда истодааст. мизбон гуфта, албатта гуфтем болотар ҷумҳурии исломии Эронро дар назар дорем ба он хотире ки онҳо мизбони навинали ё мизбони исмии дидори имрӯза ҳастанд. хуб, дар майдон футболбозони зерин бозӣ мекунанд. рақами 4 Саман Фаллаҳ Варномӣ, рақами 7 Ҳусейн Нахудкор, рақами 8 Муҳаммад Худовандеҳло, рақами 9 Маҳдӣ Ҳошиминажод, рақами 10 Ёсин Салмонӣ, ӯ капитани даста аст, рақами 13 Милод Кор, рақами 14 Субҳон Ҳаққонӣ, рақами 16 Маҳдӣ Ломучатраҷӣ, рақами 18 Амиралӣ Содиқӣ ва рақами 19 Юнус Акбарпур. шавра медонем сармураббӣ Маҳдӣ Маҳдавикиё аст, аз хушномтарин футболбозони эронӣ дар охири асри гузашта ба ибтидои асри 21 ки
дар тӯли солҳои охир баъси мураббӣ низ фаъолият бурда истодааст. ҳайати мунтахаби мо барои бозии мазкур бошад ба таври зайл аст. имрӯз дар хатти дарвоза боз ҳам Шоҳрух Қирғизбоев таҳти рақами 16 қарор мегирад. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: Наимҷон Иброҳимзода рақами 4, рақами 5 Манучер Сафаров, рақами 6 Ваҳдат Ҳанонов ва ҳамчунин Алиҷон Кароматуллозода рақами 20. дар хатти ним муҳофиза Кароматулло Саидов рақами 7, рақами 13 Ислом Зоиров, рақами 15 Эмомалӣ Аҳмадхон ва рақами 17 Эҳсони Паншанбе бозӣ мекунанд. Шервони Маҳбатшоев рақами 10 ва ҳамчунин Рустам Соиров рақами 9 дар хатти ҳамла қарор мегиранд. ва сармураббӣ даста бошад Мубин Эргашев аст ки бо тарҳи ҷойгиршавӣ 4-4-2 шогирдони худро ба майдон овардааст. тавре болотар гуфтем ҳар ду даста ҳатман бо ангезаи ба даст овардани пирӯзӣ имрӯз вориди майдон мешаванд ва ҳар ду ҳамин чизро хело хуб дарк мекунанд. пеш аз бозӣ низ дар ин бора ҳар ду мураббиён ибрози назар карданд, махсусан Маҳдӣ Маҳдавӣ ки зимни мусоҳиба бо нашрияҳои кишвари Эрон иброз доштааст ки онҳо ҳатман дар баробари ҳарифи навбатинаи худ баҳри ба даст овардани 3 имтиёз талош хоҳанд кард. то куҷо албатта дастаҳо ба он мақсад ва ҳадафи доштаи худ мерасанд, вақт нишон хоҳад дод. гурӯҳи доварон барои қазовати ин бозӣ аз кишвари Кореяи Ҷанубӣ ҳастанд. довари асосӣ Ким Вусан ба ҳисоб меравад. дар канорҳо ба ӯ Сонг Бун Кун ва Бан Ге Ёл кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Рован Арумған аз кишвари Ҳиндустон аст. ба ин тартиб аз маркази майдон футболбозони мо тӯбро ба бозӣ дароварданд. ва комиссари бозӣ Абдулғаффор Абдулҳамид аз кишвари ҷазираҳои Малдив аст ва нозири доварон бошад имрӯз Умар Абулум аз кишвари Урдун ба ҳисоб меравад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. дар ин лаҳза аввалин кӯшиши футболбозони мо барои ташкил кардани ҳуҷум чанд лаҳза пештар аз ин ба чашм расид, аммо чӣ тавре дидем баъдан мо тӯбро аз даст додем ва қоидаи бозиро маҷбур шудем ки вайрон кунем. тӯбравои бисёр ҳам хуб, аммо Рустам Соиров баъдан натавонист ки тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад. инҷо бошад қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби Ислом Зоиров. ба фарқ аз бозие ки бар муқобили Непал буд, тағйиротҳо ҳаст дар ҳайати ҳар ду даста. дар назар дорам ба фарқ аз бозиҳои пешинашон барои Эрон ки онҷо ҳариф Лубнон буд, ду тағйирот дида мешавад. аз ҷумла дарвозабон Ризо Каҳсоз ба ҷои Алиризо Ризоӣ бозиро оғоз кард ва ҳамчунин футболбози дигар Субҳон Ҳаққонӣ таҳти рақами 14 имрӯз аз дақиқаҳои аввал вориди майдон шудааст ва ӯ ба ҷои Ориё Барзгар ба майдон баромад. блокгузариши футболбозони эронӣ ҷо офсайд нест. аввалин вазъияти хавфнок ба вуҷуд меояд ва танҳо акнун ишора шуда истодааст ки ҳолати нобозӣ буд ва бояд дар рафти лаҳзаи қаблӣ ки мо шоҳиди паси Маҳдӣ Ломучатраҷӣ шудем, офсайд ба қайд гирифта мешуд. бале каме дер карданд. ба ҳар ҳол маълум мешавад ки Юнус Акбарпур дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. ва дар ҳайати миллипӯшони олимпии кишвар бошад имрӯз ду тағйирот аст. Ислом Зоиров ва Эмомалӣ Аҳмадхон дар ҳайати аввалия бозиро шурӯъ мекунанд. онҳо мутаносибан Муҳаммадалӣ Азизбоев ва Шарафҷон Солеҳовро ки дар бозии гузашта ҳар ду ҳамон одамои хубе нишон доданд, иваз карданд. бозам партоби тавили ту ба сӯи футболбозони Эрон, аммо инҷо Шоҳрух Қирғизбоев оромона аз мавқеи худ берун шуда тӯбро ба дасти худ гирифта истодааст. бо вуҷуди он ки мо ҳамчун Эронро яке аз мунтахабҳои беҳтарини қора мешиносем, аммо дар ин сину сол онҳо дар чемпионатҳои қора чандон натиҷаҳои баланд надоранд. 3 дафъа тавонистанд ба марҳилаи ниҳоӣ он роҳ ёбанд ва 2 маротиба дар марҳилаҳои ниҳоӣ аллакай дар рақобатҳои даври гурӯҳӣ бо ишғоли ҷои сеюм рақобатҳоро ҷамъбаст карданд ва танҳо як бор дар соли 2016 тавониста буданд аз гурӯҳи худ ба марҳилаи баъдӣ суд кунанд, аммо онҷо дар марҳилаи якуми ҳазфӣ ё дар марҳилаи якуми плей-офф онҳо дучори нокомӣ шуданд. Манучер Сафаров, Алиҷон Кароматуллозода тавассути марказ пас медиҳад. Эҳсони Паншанбе бисёр гузариши хуби оҳанд дар якдигар бозӣ карданд бо Рустам Соиров, аммо дар ҳар ду маврид футболбозони эронӣ кӯшиш карда истоданд ки зуд тӯбро ба худ баргардонанд. ин кор ба
онҳо муяссар нашуд. Наимҷон Иброҳимзода гузариши бисёр хуби ӯро дар ҷараёни бозӣ бар муқобили Непал дида будем ки боиси таъин шудани пеналти шуда буд. Аммо ин маротиб суръати худро боз дошт ва маҷбур шуд ки ба қафо пастия. Манучер Сафаров боз тӯбро ба ӯ бармегардонанд, аммо мутаассифона инҷо каме нофаҳмоӣ байни Ислом Зоиров ва Манучер боис барон мешавад ки тӯб аз майдон берун шавад. як қатор аз футболбозон дар ҳайати ҳарду даста ба майдон намебароянд. Алиризо Ризоӣ дарвозабон, Фарзон Дона ҳамлагар ва ҳамчунин ҳамлагар Муҳаммадҳодӣ Муҳибӣ дар ҳайати Эрон имкони ба майдон баромаданро надоранд ва дар ҳайати ҷавонони мо бошад Абдулмумин Забиров бо сабаби осеб доштанаш дар бозии имрӯза иштирок намекунад. Эҳсон зуд пас медиҳад ба канори рост. Шервони Мамбачоев, Рустам Соиров. Рустам тӯбро нигоҳ медорад, аммо зуд ҳарифон кӯшиш карда истодаанд ки бо ӯро дар иҳотаи худ гирифтан аз ӯ тӯбро бигиранд. муяссар нашуд ин кор барои футболбозони эронӣ. Эҳсон паси ӯ як имконияти дигар метавонист ба вуҷуд ояд, аммо дифоъгари канории Эрон тавонист ин ҳуматро бартараф кунад. ва дар ин лаҳза чӣ тавр мебинед мувозинатро аз даст додани Амиралӣ Содиқӣ боис барон шуд ки тӯба аз майдон берун шавад. дар мавриди натиҷаҳо ва ҳолати дастаҳо дар гурӯҳҳои дигар дар ҷараёни қисми дуюм бештар истода мегузарем, ба он хотире ки онҷо мушаххасот бештар муайян хоҳад шуд, чун баъзе аз бозиҳо ҳамин лаҳза идома доранд ва намехоҳем қабл аз муҳлат дар бораи онҳо чизе гуфта бошем. вале як нуктаро месазад ёдовар шавам, чун дар гурӯҳ айни замон ҳолат ин гуна аст ки мо бо дар назар дошти таносуби беҳтари тӯбҳо аз ҳариф пешсафем, яъне як гол зиёдтар дорем дар кӯз бо эрониҳо. Эрон дар зинаи дуюм аст ва агар мо ба қатори дастаҳое ки бо натиҷаи дуюм дар гурӯҳҳои худ чӣ гуна мавқеъро ишғол кардан назар андозем ба ҷадвали дастаҳои ки дар гурӯҳҳо зинаи дуюмро ишғол мекунанд, пас мебинем ки онҷо Таиланд аллакай маълум аст ки аз байни дастаҳои ҷои дуюмро ишғол карда расман ба марҳилаи баъдӣ мебарояд, чун онҳо як ғалаба ва як мусовӣ доранд, яъне соҳиби 4 имтиёз шуданд. Баҳрайн, Эрон ва Туркманистон бо ҳамроҳии Мянмар ва Камбоҷа 3 имтиёзӣ доранд ва се дастаи аввале ки ман болотар онҳоро ёдовар шудам, Баҳрайн, Эрон ва Туркманистон, онҳо шонси бештар доранд то ҳамин миёни дастаҳои зинаи дуюмро ишғол карда ва марҳилаи баъдӣ суъуд кунанд. Рустам Соиров паси ӯ ба канор, Манучер Сафаров, гузариши Манучер, пас ба канори рост, Шервони Мамбачоев инҷо зуд хост ки паси ҷавобӣ равон кунад, аммо муваффақ нашуд. Ваҳдат Ҳамомов бисёр хуб тавонист пай барад ки ба куҷо пас сурат мегирад. ва бо камтаи 2 соли охир мо мебинем ки зери роҳбарии Виталий Левченко чӣ гуна рушд кард футболбози мазкур ва тавонист ҳам дар ҳайати истиқлол ва ҳам дар ҳайати мунтахаби миллии кишвар ба як футболбози бисёр меҳварӣ ва муҳим табдил ёбад. оғози бозӣ тақрибан бе ягон имконияти хуби голзанӣ сипарӣ шуда истодааст. ин ҷои шаку шубҳаро ҳам надорад, чун медонем ки ҳарифон аз сатҳу сифат ва дараҷаи бозии худ огоҳии зиёд доранд. аз ин хотир эҳтиёткорӣ аз ҳад зиёд низ инҷо аз ҷониби ҳарду тим сурат мегирад. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар ин лаҳза. биёед такрори ин ҳолатро бубинем.
фишор оҳиста-оҳиста акнун аз ҷониби бозигарони эронӣ меафзояд ва онҳо тавассути канори чап бештар штавре аз оғози бозии имрӯза ба назар расид кӯшиш карда истоданд ки ҳамлаҳои худро бароҳонанд. ҷалаза пештар аз ин дидори дигаре ки дар ҳамин гурӯҳ ба нақша гирифта шуда буд ба анҷом расид. дар ҷарони он мо ғалабаи бузурги лубнонро дар баробари непал дидем. непал дар гурӯҳ бе задани ягон гол рақобатҳоро ҷамъбаст мекунад. онҳо ба дарвозаи худ дар маҷмӯъ 14 гол сар доданд ва ягон гол ба дарвозаи ҳарифон назаданд. дар гузёр бо эрон, тоҷикистон ва лубнон. лубнон бошад дар навбати худ тавонист бар ивази намин пирӯзии охиринаш дар гурӯҳ зинаи сеюмро ишғол кунад. аслан бозиҳои бисёр хуби ин тимро дидем, ҳам дар баробари тоҷикистон ва ҳам дар баробари эрон. бештар бо тактикаи дифои онҳо бозиҳоро доир карданд. шервонӣ ва бачоев, эҳсон муваффақ нашуд дар ин лаҳза то тӯбро ба ҳамдасташ равон кунад, аммо инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. мегӯяд довар бозӣ бояд идома ёбад. ҳар ҳол чунин ба назар расид ки эҳтимоли қоида вайронкунӣ аз ҷониби футболбозони эронӣ дар ҳамон лаҳза буд. эҳсони панҷшанбе, партоби бисёр хуби ӯ, имконият аст, зарбаро мебинем ва гол! аввалин имконияти хуб ва дар дақиқаи даҳуми рақобат ҳисоб шуда мешавад. ислом зоиров тавонист ки дар ин лаҳза тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо кунад. воқеан моди буд инҷо гузариши эҳсони панҷшанбе тавассути канори рост ва баъдан партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф. такроран албатта баъд аз чанд лаҳза хоҳем дид, аммо ин ҳуҷуме ки роҳандозӣ шуд басо диданӣ ва зебо буд. бори дигар метавонед бубинед ва мутмаин шавед ба партобе ки аз ҷониби эҳсони панҷшанбе буд аввалин шуда дифоъгари ҳариф мерасад, аммо дар бозёфти тӯб ислом зоиров фаъол буд. бори дигар метавонед мавқеъгирии исломро бубинед дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф. касе ба ӯ халал намерасонад, тӯбро бо қафаси синаш қабул кард ва зуд зарба зад ҷониби дарвозаи рақиб ки тӯи дарвозаи рақибро албатта бо ин зарбаи ҳадафманду дарвозакӯби худ рах накард. ва дар ин лаҳза акнун довар ишора карда истодааст ки қоидаи бозӣ вайрон шуд дар наздикии ҷаримагоҳи мо. эмомалӣ аҳмадхон мутаассифона каме дар ин лаҳза албатта ба хато роҳ медиҳад ва қоидаи бозиро дар наздикии ҷаримагоҳи худ вайрон мекунад. ин вазъи бисёр мураккаб аст барои мо, ба он хотире ки аз вазъиятҳои маъмулӣ одатан мо медонем ки чӣ гуна хуб истифода мебаранд футболбозони синни соли гуногуни албатта мунтахабҳои эрон. масофа ҳам бисёр наздик аст ва барои иҷрои зарба ҳоло бозигарони ҳайати олимпии эрон тайёрӣ дестоданд, махсусан капитани даста ёсин салмонӣ. инҷо фаъолии худро нишон медиҳад. бори дигар бубинед ҳамон ҳолатро. ёсин салмонӣ бо ҷидиён ки ба замин афтид ва ҳамдастааш ба канор пас дод ва баъдан эмомалӣ аҳмадхон мехост ин ҳолатро бартараф кунад, каме пӯи ҳарифро зер кард. ба ин тартиб зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад. девори дифоӣ иборат аз 5 нафар футболбоз аст ва нафари шашум дар замин хобида то ин ки зарбаи эҳтимолии заминнокӣ ҷо мешудаи ҳарифро бартараф кунад. ва футболбозони дигар бештар ба дохили ҷаримагоҳ рафтанд то ин ки он ҷо аз ҳарифони худ муроқибат кунанд. зарба иҷро мешавад, бисёр ҳам хавфнок ва бубинед ки ҳисоб баробар шуда истодааст. мутаассифона мо баъд аз он ки дар дақиқаи 10 гол задем, дар дақиқаи 13 ба тӯри дарвозаи худ гол сар медиҳем. як иштибоҳ дар назди ҷаримагоҳ ва як зарбаи ҳадафманди ҳариф боис бар он мешавад ки голи ҷавобӣ ба қайд гирифта шавад. капитани дастаи ҳариф ёсин салмонӣ инҷо муваффақ шуд ва барои ёсин ҳам ин дуюмин гол аст. қаблан дар бозӣ бар муқобили лубнон дар дақиқаи мазарат қаблан дар бозӣ бар муқобили непал ӯ тавониста буд дар дақиқаи 93 гол занад. бори дигар метавонед бубинед иҷрои зарбаи ҷаримавиро аз ҷониби ӯ басо дақиқ ва ҳадафмандона аст. дарвозабон чун девори дифоиро гузошта буд дар як канори дарвозааш, мебоист канори дигарро ба пуррагии худ бардӯш гирад барои бартараф кардан, аммо муваффақ нашуд.
ҳичқисанес ин оғози бозӣ ҳисоб ҳамоно баробар 1-1 ва ин аз 0-0 дида беҳтарам ҳаст албатта, чун нишон медиҳад ки ҳар ду даста бо ангезаи бениҳоят зиёд вориди майдон шуданд ва имкон аст дақиқаҳои баъдӣ боз фурсатҳои навбатӣ ба вуҷуд ояд. эҳсони панҷшанбе гузариши навбатии ӯ имконият каме пайдо намешавад ва инҷо довар ишора карда истодааст ки бозӣ бояд идома ёбад. алиҷон кароматуллозода ҳарчи зудтар ин вазъиятро бартараф мекунад бо кӯмаки дарвозабон ва инчунин Ваҳдат Ҳалонов низ дар паҳлӯи онҳост ва ту бакнун ба маркази майдон равон карда шуд. Аммо ҳоло маълум нест ки эҳсони панҷшанбе аз ҷои худ боло шуд ё на. Биёед бубинем гузариши ӯро ва эҳтимоли пойдавайронкунӣ ҳам ҳаст дар ин лаҳза. Биёед бори дигар бубинед ва худ хулоса барояд. Умуман ба ту бозӣ намекунад ва ба пои ҳариф бармехӯрад бозигари эронӣ, аммо довар аз Кореяи Ҷанубӣ Ким Ву-Санг ва хулосае омад ки он ҷо ягон асос барои таъин кардани пеналти нест. Фантастиканови рост ҳоло ҳуҷуми футболбозони эронӣ сурат мегирад ва онҳо зарбаи кунҷӣ карданд. чӣ тавре дида истодаем вазъиятҳои стандарти яке паси дигаре ба вуқӯъ пайваста истоданд ва футболбозони мо дар ин гуна мавридҳо бояд даста ҷамъона ҳаракат карданро фаромӯш накунанд ва ҳамчунин ҳушёриро аз даст надиҳанд дар дохили ҷаримагоҳ, чун мебинем ки бозигарони эронӣ ҷисман бисёр тануманд менамоянд. фурсати навбатӣ ва зарбаи иҷро кардаи Ҳусейн нахудкор буд ки аз масофаи дур иҷро шуд, аммо ин зарба баланду ноаниқ аст. бори дигар метавонед бубинед рафти ҳуҷуми охирини футболбозони мунтахаби олимпии Эронро. Рустам Соиров тӯбро қабул мекунад ва мунтазири ҳамдастиёш мешавад, аммо кӯмак сари вақтӣ наомад ва баъдан аз ӯ тӯбро гирифтанд. Аммо Рустам иштибоҳи худро ҷуброн кард ва тӯбро баргардонид, лекин барои ҳамагӣ чанд сония будааст. Ислом Зоидов зуд пас медиҳад ба канори рост, идомаи ҳуҷумро бо иштироки Эҳсон ва Шервонӣ шояд бубинем. На, Эҳсон пас медиҳад ба дохили ҷаримагоҳ ва бисёр хавфнок буд, аммо тӯб то ба ҳамлагари марказии мо Рустам Соиров рафта нарасид. Ваҳдат Ҳалонов дар мубориза бо футболбози ҳариф инҷо то ба охир талош карда истодааст ва маълум мешавад ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд дар баробари ӯ. бори дигар ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ кунем. маҳз дар ҳамин лаҳза Субҳон Ҳаққонӣ қоидаи бозиро вайрон кард. мутаассифона таи чанд дақиқаи охир худаш мо ҳамин чизро шоҳид шудед ки иштибоҳҳои инфиродии футболбозони чудогонаи мо дар баъзе маврид боис барон шуда истоданд ки мо чӣ гуна дар ҳолати на он қадар мураккаб тӯбро аз даст дода истодаем ва бояд футболбозон худро ба даст гиранд. ҳеҷ қисса нест, ҷараёни бозӣ баробар ҷараён дорад. ҳаяҷонзадагӣ аз ҳад зиёд ҳам бар зарари кор мешавад дар ин гуна мавридҳо ва онҳо бо хунсардии тамом дар ҷараёни бозии имрӯза бо ҳамон эътимод ва боварие ки доштанд дар бозиҳои қаблӣ ҳунарнамоии худро бояд давом диҳанд. маврид ба ёдоварист ки дар қораи Осиё чемпионатҳо байни ҷавонони то 22 сола ибтидо роҳандозӣ мешуд. соли 2013 бори аввал мо шоҳиди чунин рақобатҳо шудем. ибтидо чемпионати Осиё ном дошт байни ҷавонони то 22 сола, баъдан онро ба чемпионати Осиё байни ҷавонони то 23 сола тағйири ном карданд. ба таи солҳои 2016 ва 2022 ҳамин ном рақобатҳо сурат мегирад ва инак имсол тасмим гирифтанд ки номи мусобиқа ба ҷоми Осиё байни ҷавонони то 23 сола тағйир дода шавад. бисёрам хуб ҳаракат мекунад Наимҷон Иброҳимзода, аммо
баъдан тӯбро аз даст медиҳад. Идомаи ҳуҷумро бо иштироки футболбозони эронӣ мебинем ва дар ин лаҳза мутаассифона мо бори дуюм ба тӯи дарвозаи худ гол сард расидем. боз ҳам Ёсин Салмонӣ бисёр хунсардона аз имконияти навбатии худ истифода мебарад. Наимҷон Иброҳимзода ки нахуст тӯбро гирифт аз футболбози ҳариф, вале баъдан зуд мебоист пас диҳад, аммо ба дриблинг дода мешавад, дар ҳоле ки дар назди дарвоза ин чиз чандон зарурат надорад. Ва футболбозони эронӣ бо истифодаи прессинги баланди худ тӯбро мегиранд. Ҳамин лаҳза аст. бори дигар метавонед бубинед Ҳусейн Нахудкор бо ҳамроҳии ҳамдастаи дигараш Субҳон Ҳаққонӣ ва ҳач тавре мебинед Ёсин Салмонӣ ки озод буд ба ӯ пас медиҳанд, аз ӯ касе муроқибат намекунад, ба дохили ҷаримагоҳ меояд, боз ҳам наздиктар ва Ёсин Салмонӣ бо ин зарбаи дарвозакӯби худ ҳисобро 2-1 карда истодааст. вақт зиёд аст албатта бинандагони азизу арҷманд. ин танҳо дақиқаи 20-уми бозӣ ҷараён дорад. ҳоло имконият ҳатман пайдо мешавад ва муҳимтар аз ҳама акнун мо бояд дар мавриди мустаҳкамии хатти дифои худ ва дигар ба иштибоҳҳо роҳ надодан биандешем. ва довар ишора мекунад ба нуқтаи зарбаи пеналти. воқеан ҳам ин маротиб довар аз Кореяи Ҷанубӣ шояд ҳамон ҳолати аввалро ба эътибор гирифт бо дар назар дошти оне ки онҷо низ бениҳоят шубҳаҳо зиёд буд дар бораи ҳолати ба вуҷуд омада ва Ким Ву Сунг ба хулоса меояд ки пеналти таъин карда шавад. корти зард ба Милод Кор ба хотири эътироз баён кардан ба қарори довар, аммо футболбозе ки қоидаи бозиро вайрон кард хеле хуб дарк карда истодааст дар ҳамин лаҳзаҳо ки воқеан қоида вайронкунӣ буд. бори дигар метавонед бубинед Юнус Акбарпур воқеан қоидаи бозиро дар дохили ҷаримагоҳ нисбати Эҳсони Панҷшанбе вайрон мекунад ва ин маротиб чӣ тавре мебинем пеналти таъин карда мешавад. бале ҷараёни рӯйдодҳо дар бозии имрӯза хело зуд тағйир ёфта истоданд ва бо вуҷуди он ки мо нахуст ба дарвозаи ҳариф гол задем, аммо баъдан Ёсин Салмонӣ 2 маротиба ба дарвозаи Шоҳрух Қиргизбоев гол зад. вале ҳоло имконият ҳаст барои мо то ҳолатро дигар бора барқарор кунем ва ҳисоби мусовиро дар ҷараёни бозии имрӯза ба вуҷуд орем. акнун мунтазири он мешавем ки ин пеналти бо чӣ хотима меёбад. аз ҳама футболбози бо таҷриба дар ин сину сол Эҳсони Панҷшанбе барои иҷрои зарба тайёрӣ дида истодааст ва ба эҳтимоли зиёд зарбаро маҳз ӯ иҷро мекунад. футболбозе ки тӯли солҳои охир дурахшиши воқеан амолӣ дошт, ҳам дар тими милли солиёни қаблӣ дар Истиқлол ва айни замон дар дастаи навбаҳори Ӯзбекистон. Эҳсон зарбаи ӯ ва бисёр олӣ бо хунсардии тамом зарба иҷро мешавад ба ин тартиб ҳисоб 2-2. офарин Эҳсони Панҷшанбе, офарин бачаҳо ки шумо рӯҳ шикаста нашудед, зуд ба худ омадед ва тавонистед бо як ҳуҷуми барқосои иҷобӣ пеналти кор карда ҳисобро баробар кунед. ана ҳамин гуна бо азму иродаи қавӣ рақобати имрӯзаро бояд давом дод ва ҳатман мо дар охир ба пирӯзиву гӯем парафшонии парчами миллии кишвар дар ҷараёни бозии имрӯза ва баромадан муҳимтар аз ҳама баромадан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё дар ин сину сол умед мебандем. мо ба шумо боварии калон дорем ва ҳатман дар ҷараёни бозии имрӯза шумо бо бозии худ бо ҳунарнамоиву амалкарди худ дар майдон ин чизро собит хоҳед кард. офарин бачаҳо, ана ҳамин гуна бозиро бояд давом диҳем. аммо сари вақт ва зуд баргаштан ба хатти дифоъро низ фаромӯш кардан зарур нест, чун мо дида истодаем ки тӯли дақиқаҳои охир маҳз дар ҳамин ҷиҳат камбудии мо эҳсос мешавад ва вақте шумораи зиёди футболбозонамон ба хатти ҳуҷум пайваст мешаванд, баргаштан ба хатти дифоъро дифоъгаронамон баъзе вақт фаромӯш мекунанд, махсусан дифоъгарони канорӣ ва аз канорҳо ибтидо ҳуҷуми футболбозони эрониро дидем ки ниҳоятан ба он оварда расонид ки ин ҳуҷумҳо боиси рах нашудани дарвозаи Шоҳрух Қиргизбоев шуданд.
бораи теъдоди зиёди мухлисоне ки имрӯз дар варзишгоҳ ҳастанд, ман умедворам ки миллионҳо мухлисони футболи меҳан айни замон дар назди экранҳои телевизиони худ нишаста ҷараёни бозии мазкурро пайгирӣ доранд ва ҳатман онҳо низ бо нияти нек бо умеду орзуи оне ки мо имрӯз бо натиҷаи мусбит рақобатро ҷамъбаст мекунем мухлисӣ доранд аз миллипӯшони олимпии кишвар. зарбаи кунҷии навбатӣ ба фоидаи футболбозони Эрон. онҳо ҳоло зуд тӯбро ба бозӣ медароранд. бозам Ёсин Салмонӣ ва ин маротиб зарба иҷро кардаи ӯ бениҳоят қавӣ буд, вале баландтар равон шуд. ногуфта намонад ки бо ин ду голе ки акнун Ёсин Салмонӣ ба дарвозаи мо зад, шумораи голҳои ӯ дар маҷмӯъ ба 3 то расиданд ва дар марҳилаи муқаддамотии қаҳрамонии Осиё дар ин сину сол ӯ баъд аз футболбозони Қатар Ҳошим Алӣ ва футболбози Кореяи Ҷанубӣ Парк Ҷеонг Ин сеюмин нишонзани беҳтарин аст. аз ҳайати мо айни замон беҳтарин натиҷаро Ваҳдат Ҳанонов дорад бо ду голе ки ба дарвозаи ҳарифон ворид кардааст. дар ин лаҳза вайрон мешавад ва узр мепурсад Кароматло Саидов аз ҳарифи худ. такрори ин ҳолатро бори дигар бубинем. бале барқасона набуд ин зарба иҷро кардаи Кароматло Саидов, аммо ногаҳон туп ба рӯи Субҳон Ҳаққонӣ расид ва ба ин тартиб аз рӯи оини варзишӣ ба назди ҳарифи худ меояд Кароматло Саидов ва узр мепурсад ки ин пасо шоистаам ҳаст. хуб дар тӯбрабои футболбозони мо ҳаракат доранд, аммо баъдан бубинед ба прессинги ҷавобӣ рӯбарӯ мешаванд ва зуд тӯбро аз даст медиҳанд. маҳз атрофи ҳамин гуна ҳолатҳо ва беҳтар кардани амалкард дар ин гуна лаҳзаҳо ки бояд зудтар қарор баровард ва зуд фикр кунд ба футболбозон кӯмаки мураббиён зарур аст. ва вақте мо бар муқобили чунин дастаҳои қудратманде мисли Эрон рӯбарӯ мешавем, мебинем ки дар ин гуна мавридҳо чӣ гуна мо заф дорем. яъне футболи муосир суръати баланд ва зуд қарор бароварданро тақозо мекунад ва ҳамчунин фикрронитест ки чандин қадамҳои ояндаи худро футболбозон аллакай пеш аз он ки туп ба назди онҳо меояд бояд андешида бошад. хеле олӣ ва дар ин лаҳза акнун туп аз пои футболбози Эрон аз майдон берун шуд. Маҳди Ламучатраҷӣ буд ки ба Шервонӣ ва бачаҳои фишор овард ва маҳз аз ӯ туп аз майдон берун шуд. туп дар майдон боқӣ монд. ҳамчун Сафаров аз Эҳсон ҳоло тупро мегиранд. алиҷон Кароматлозода бисёр хуб ҳаракат мекунад дар ин лаҳза ва бубинед ки дар мубориза бо Субҳон Ҳаққонӣ ба ӯ ягон имконият надод. ҳамин гуна ҳуҷумҳои эҳтимолии ҳарифро бояд пешакӣ мо пайхас карда тавонем ва пай барем ки ба куҷо ҳаракат мекунанду чӣ гуна зиминқабули туп бо онҳо албатта амалкардҳои баъдияшон сурат мегирад. дар ин сурат имкони беҳтару хубтар дар рақобатҳои як ва як натиҷа ба даст овардан имконпазир аст. Ваҳдат Ҳанонов гузариши ӯ пас ба марказ босам тавассиканои дост ҳуҷум бояд идома ёбад. Мамчер Сафаров ирсоли туп аз ҷониби ӯ чӣ гуна имконият буд дар ин лаҳза, аммо мутаассифона Рустам Соиров натавонист ки онро истифода барад. бори дигар мебинем гузариши воқеан олии Манучер Сафаров аз канори рост ва баъдан ин гуна имконияти хубе ки барои Рустам Соиров буд, аммо Рустам дар ин лаҳза ба таври зарурӣ ба туп нарасид. албатта мо медонем ки Рустам бо дар назар дошти қадду қомати начандон баландаш чандон хуб бо сар бозӣ карда наметавонад, вале лаҳзаи пеш имконияти воқеан хуб буд барои ӯ. инҷо туп ногаҳон ба дасти Ваҳдат Ҳанонов мерасад. маҳз ҳамин чизро ба эътибор гирифтанд, яъне ин бозии барқасона бо даст набуд аз сӯи муҳофизатгари мо, аммо
маълум мешавад ки воқеан ту каме ба дасти ӯ расидааст ва инҷо акнун футболбозони эрунӣ боз имконият пайдо карда истоданд ки вазъияти маъмулӣ ё ба истилоҳи дигар стандартӣ кор кунанд. амиралӣ содиқӣ дар назди тӯб аст. партоби ӯ бенатиҷа. шервонӣ маҳбатшоев зуд пас медиҳад ба рустам. рустам тӯбро қабул кард. дар канор ҳамдасташ эҳсон. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ. шервонӣ то ба охир мубориза мебарад ва бубинед ки аксулҳуҷумҳои бисёр саре ва қобили таваҷҷӯҳ аз ҷониби футболбозони мо роҳандозӣ шуда истодааст. аммо ҳамон марҳилаҳои охир ҳоло ҳам зарур аст ки боз беҳтару хубтар кор кард шавад то мисли гӯем як чизе ки пайдарҳамии он аз нуқтаи аввал то ба охир пурра кор кард шудааст бе ягон камбудӣ иҷро шавад. мо дар нуқтаи охир омада каме неистем ва дар ҳамин гуна лаҳзаот тӯбро аз мо зуд ҳариф мегирад. ваҳдат анонов бозам бисёр хуб ба сари вақти ирсоли навбатӣ иҷро кардаи ҳарифро бартараф кард. аз игоҳи фоизи идоракунии тӯб дар 30 дақиқаи аввал албатта эрониҳо пешсафанд, аммо аз игоҳи ба вуҷуд овардани имкониятҳои голзанӣ фикр дорам бо дар назардошти фурсатҳое ки барои мо буд, мо аз ҳариф ҳеҷ камоӣ надорем ва ба таври арзанда кӯшиш карда истодаем ки дар бозии имрӯза маҳорат ва лаёқати волои худро дар баробари ҳарифи қудратмандамон намоиш диҳем. ва дигар миллипӯшони тоҷикистон ҳам дар ҳамаи сину солҳо аллакай ба яке аз дастаҳои беҳтарини осиё табдил ёфтанд. ин чизро аз солҳои охири иштироки наврасон, ҷавонон ва ҳайати олимпии кишвар пай бурдан мумкин аст ва ин заминаҳои бисёр хубе ҳастанд барои ояндаи тими миллии футболи меҳам ки ин чиз метавонад яъне тайёр кардани шумораи зиёди футболбозони хуб ва дар сатҳи касбӣ аз ибтидо машқу тамрин додани онҳо бо тамоми васоили зарурии муосир таъмин кардани онҳо албатта имкон медиҳад то дар оянда ҳаёти бисёр хуб ва мукаммали миллипӯшони асосии кишвар таҳия шавад ва онҳо ҳам дар сатҳи осиё аз ҷумлаи беҳтаринҳо бошанд. ҳоло ҳуҷуми навбатӣ бо иштироки дастаи эрон тӯб аз майдон берун шуда буд ё на? На, ишора мешавад ки бозӣ бояд давом ёбад. бисёр хуб, Кароматло Саидов тӯбро мегирад аз ҳариф. тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ монд, аммо мутаассифона Рустам Соиров тӯбро аз даст дод. акнун бояд ба қафо баргашт то ин ки ин ҳуҷумро бартараф намоем мо. дасти канори чап гузариши Маҳдӣ Ламучатраҷӣ ва тӯбро аз майдон раҳо кард. ӯ аллакай ба назарам тӯб аз марзи майдон берун шуда буд, аммо довари канорӣ дар ин бора ҳеҷ ишорае надорад. ҳар як маротибае ки мо тӯбро зада аз назди дарвозаи худ дур мекунем, зуд дар бозӣ ёфти он футболбозони ҳариф фаъоланд ва набояд ба ин чиз ҳам роҳ дод, ба он хотире ки ин танҳо ба муддати чанд сония бартараф кардани ҳуҷуми ҳариф мешавад, на ба пуррагӣ. бозии бисёр ҷиддӣ буд дар канори рост, аммо футболбозони эронӣ тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доштанд. боз ҳам тавассути ҳамин канор ҳуҷум бояд давом ёбад. кӯшиши мудафиаинаи онҳо самар намедиҳад, вале дар бозиёфти тӯб ва дар ихтиёри худ нигоҳ доштани он футболбозони эронӣ ҳамоно бартарияташон боқӣ мемонад. то ба охир инҷо кӯшиш мекунад дифоъгари мо то ба ҳариф имконият дода нашавад ва аз ҳудаи кор ҳам дар сатҳи баланд баромад. Манучер Сафаров бояд такрори ҳолатро бори дигар бубинем. бале маълум мешавад ки ҳариф дар ин лаҳза Маҳдӣ Ламучатраҷӣ қоидаи бозиро вайрон. Маҳдӣ Маҳдавикиё аз ҷумлаи футболбозоне аст ки дар осиё низ хело шӯҳрат дошт. ҷавонтарин футболбозе буд ки тавонист ҷоизаи
беҳтарин футболбози ҷаҳони осиёро дар соли 1997 ба даст орад. баъдан дар рафти баргузории мусобиқаи ҷоми осиё 2004 ба ҳайати рамзии мунтахаби ҷоми осиё 2004 шомил шуд. ӯ ҳамчунин аъзои ҳайати рамзии тамоми давру замонҳои бошгоҳи гамбурги кишвари олмон аст ки 8 сол шарафи ин бошгоҳро ҳимоя кард. қоидаи бозӣ инҷо вайрон нашудааст. Бозӣ бояд давом ёбад. Як зарбаи дигар ва бубинед дар назди дарвоза мо боз ҳам ба хатое роҳ медиҳем ки ҳариф имконияти озодона зарбаи ҷо карданро пайдо мекунад. Ин маротиб Ҳусейн Нахудкор зарбаро зад. мутаассифона ҳамин гуна ҳолатҳо ҳоло бо иштироки футболбозони бутаҷрибаамон ҳам дида мешавад ва онҳо дар ин гуна мавридҳо набояд ба худ иҷозат диҳанд ки ба осонӣ тӯбро ба ҳариф диҳанд, чун дида истодаем ки як бор аллакай ба ин тартиб ҷониби дарвозаи мо хавфу хатари зиёде эҷод шуд. баъди 12 сол Маҳдӣ Маҳдавикиё ҳамчун футболбоз дар кишвари олмон фаъолият дошт. ибтидо дар бошгоҳи Бохум шуруъ аз соли 1998 то соли 2010 фаъолияташро онҷо идома дод. дар бошгоҳи Айнтрахти Франкфурт баъдан ҷанбаст кард ва 8 сол дар ин байн гуфтем аз соли 1997 то 2007 шарафи Гамбургро ҳимоя кард ки он солҳо Гамбург аз ҷумлаи қудратмандтарин бошгоҳи Бундеслигаи олмон буд. эҳсон бисёр олӣ то ба охир талош мекунад ва нисбати ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. албатта техникаи воқеан баланд дорад эҳсон ва ба ӯ дар ин гуна мавридҳо озодона маҳз ҳамин ҷиҳати бозиаш имкон медиҳад ки тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошта дар мавридҳои зарурият то ҳарифро маҷбур ҳам кунад ки нисбаташ қоидаи бозиро вайрон намояд. Червони Мамадшоев, Ислом Зоиров, пас ба канори рост, Эҳсони Паншанбе, Манучер Сафаров, бозам паси ҷавобии ӯ ба Эҳсон. Эҳсон ба марказ меравад акнун. Фурсати навбатӣ бисёр хуб ба клуб пайвастанаш мумкин аст, аммо ин маротиб ҳоло фурсат ҳаст. Ислом Зоиров, пас ба канор. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Зарбаро ҳам мебинем, аммо мутаассифона ин зарбарост ҷониби дарвозаи Ризо Каҳсоз ҳаракат накард. бори дигар таваҷҷӯҳ кунем ба ин ҳолати ба вуҷуд омада. тавассути канори чап албатта ирсоли тӯбро мо ба маҳдудаи ҷаримагоҳи ҳариф шоҳид шудем, аммо бенатиҷа буд. фурсати навбатӣ ба вуқӯъ мепайвандад барои футболбозони эронӣ бо дар назар дошти ин гузарише ки аз канори рост буд қоидаи бозӣ бошад вайрон шуд. биёд бори дигар таваҷҷӯҳ кунем ба ин ҳолат. бале, акнун чун барои мошон пешниҳод мекунанд. инҷо мебинем ки Наимҷон Иброҳимзода дифогари канории мо дар ин маврид қоидаи бозиро вайрон мекунанд дар баробари Муҳаммад Худованд Деҳло. вазъияти стандартии навбатӣ бо иштироки футболбозони ҳариф. акнун биёед бибинем ки чӣ гуна онҳо аз ин имконияти доштаи худ истифода мебаранд. мисоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст ва бубинед боз ҳам дар қабати дуюм бартарии онҳо ба назар мерасад, аммо ин маротиб зарбаи иҷро кардаи Милод Кор баландтар буд. шояд ба ин гуна ҷараён ба ҳамин тартиб, яъне бо ҳамин ҳисоб ва бо ин натиҷа ҷараён гирифтани нимаи аввали рақобатро бисёриҳо тахмин намекарданд бо дар назар дошти мавқее ки ин дастаҳо дар гурӯҳи худ доштанд. аммо голи тезкоре ки мо шумо дар дақиқаи даҳум аз ҷониби Ислом Зоиров дидем, баъдан албатта рақибро ҳам ба ангеза овард. як бозии воқеан ҷолиб дидани пешниҳоди мо шуд. Червони Мамадшоев, Рустам Соиров,
зуд пас медиҳад ба марказ. Хуб дар ихтиёри футболбозони мо боқӣ монд. Ҳамчил Сафаров партоби ӯ ба канори муқобил аст. Наимҷон Иброҳимзода ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ба канори муқобил ва инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Шервонӣ Мамадшоев ҳангоми мубориза бо футболбози ҳариф Юнус Акбарпур қоидаи бозиро вайрон кард. хуб гуфта мешавад ки дар 12 дақиқа, яъне аз дақиқаи 10 то ба дақиқаи 22 4 гол дар бозии имрӯза зада шуд. Яъне худи шумо метавонед пай баред ки чӣ гуна ҷараёни ҳаводис дар бозии имрӯза кулли ҳамин дақиқаҳо зуд тағйир меёбад. иқтидои аз ноумедии мухлисони алоқамандони футболи Эронро фаро гирифтанд. зуд 2 гол заданд ва дар бозӣ соҳиби бартарӣ шуданд. аммо баъдан аз пеналти Эҳсони Панҷшанбе тавонист ҳисобро баробар кунад. Наимҷон Иброҳимзода ба ҳариф имкон намедиҳад ки ҳуҷуми худро тавассути канор идома диҳад. албатта бештаре аз футболбозони ҳайати кунунии мунтахаби олимпии кишвар бисёр хуб дар рақобатҳои лигаи олӣ иштирок карданд. инҷо имконияти навбатӣ барои Рустам Соиров метавонист ба вуқӯъ пайвандад, аммо дарвозабон Ризо Каҳсоз сари вақт аз мавқеи худ берун шуд ва ин ҳолатро бартараф кард. ва воқеан ҳам агар ба ҳайат назар андозем, пас мебинем ки ба истиснои Эмомалӣ Аҳмадхон ки ҳамин замон шарафи дастаи Регар Тадазро дар лигаи якум ҳимоя карда истодааст ва ҳамроҳи бошгоҳаш ба лигаи олӣ ҳам барои мавсими баъдӣ роҳ ёфт. дигар ҳамагӣ футболбозон дар лигаи олӣ бозӣ мекунанд ва аз даставои мисли Истиқлолу Хуҷанд ки солҳои охири иштирокчиёни доимии мусобиқаҳои қоравӣ ҳастанд ҷалб шуданд ва дар баробари онҳо боз Эҳсони Панҷшанбе гуфтем аз хушномтарин футболбозони насли ҷавони кишвар аст ва дар кишвари Ӯзбекистон дар ҳайати дастаи навбаҳор ҳам ҳунарнамоӣ воқеан ҳам олӣ дошт. беш аз як соли охире ки онҷо бозӣ карда истодааст. ва дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳам теъдоди зиёди футболбозоне ҳастанд ки аллакай таҷрибаи ғанӣ доранд дар корномаи варзишии худ ва ҳатман бо истифодаи онҳо агар имконият пайдо шавад дар қисми дуюм ва фурсат аз ҷониби мураббиён дода шавад, фикр дорам мо боз ҳам дар бозии имрӯза имкониятҳои навбатиро пайдо карда метавонем. Шервонӣ Мамадшоев гузариши ӯ, аммо ин ҳолат бартараф мешавад. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст мегӯяд довар ва бозӣ бояд давом ёбад. дар баробари шумораи бениҳоят зиёди мухлисони футболи меҳан имрӯз чӣ тавре дида мешавад, дар як гӯшаи варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ гурӯҳе аз мухлисони эронӣ ҳам ташлиф оварданд ва онҳо низ ҳамвора дар ҷараёни бозии имрӯза миллипӯшони олимпии худро таҳрик медиҳанд то ин ки ба пеш раванд ва дар ҷараёни бозии имрӯза имкониятҳои муайяни голзаниро фароҳам кунанд. бозии тӯли чанд дақиқаи охир нисбатан ором шуд. имкониятҳои хуби голзанӣ аз ҳарду ҷониб ба чашм намерасад. албатта маълум аст ки ҳарду даста 90 дақиқа ба пуррагӣ ба хатти ҳуҷум гузашта бозии ҳуҷумкоронаро пешниҳоди мо шумо карда наметавонанд. акнун маълум мешавад ки Ҳамчил Сафаров қоидаи бозиро вайрон кард, аммо пештар аз он ҳангоми тӯбрабоии футболбози эронӣ аз Ислом Зоиров футболбози мо ишора ба довар дошт дар ин бора ки эҳтимол аст нисбати ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуда бошад, аммо довар таваҷҷӯҳ накард. ва дар ин лаҳза чӣ тавре аз саҳнаи такрорӣ мебинем нисбат ба Муҳаммад Худовандеҳло қоидаи бозӣ вайрон шуд.
توی راه اندازی همین گناه وضعیت‌های معمولی و به اصطلاح وضعیت‌های استانداردی گل‌بازان ایرانی امکانات‌های معین رو برای خود سازمان دادن و بازیگران ما هم خیلی خوب اکنون درک کرده ایستادند که نباید به حریف چنین امکانیت‌ها بیش از این داده شود. پرتاب نوبتی به داخل جریمه‌گاه و چطور می‌بینید توپ به فوتبالبازی ما رسیده از میدان بیرون شد. هرچند وحدت همون فشار دارد که او الکی از مرز میدان بیرون شده بود هنگام اجرای ضربه صدای میلادکار، اما داوری کناری بر این فکر است که اونجا ضربه کنجی تعیین کردن ممکن است. بله ضربه کنجی بود و اکنون پرتاب توپ به داخل جریمه‌گاه فرصت نوبتی و متاسفانه در این لحظه باز هم بود با راه اندازی بسیار ثمره بخش از وضعیت معمولی خود فوتبالبازان ایرانی گل سوم را به دروازه ما میزنند و این مراتب هم سربانی دست یاسین سلمانی موفق میشد. البته در آخرین دقیقه‌های نیمه اولی رقابت باز گل سر دادند و پیش از تنفس گل نوبتی رو از سوی دروازه خود بیرون آوردن از نگاه روانی بسیار ضربه سختی است. ولی هیچ قصه نیست. ما باور داریم با شجاعت، با دلیری و هنر و لایقت والای فوتبالبازان هیئت المپیک کشور و منتظر برگشت دیگر برای اونها میشه. اونها در جریان بازی امروز این چیز رو یک بار ثابت کردن و قادر هستند تا در بازی امروز باز هم برگردند و نتیجه ضروری رو برای خود تامین سازند. 3 دقیقه وقت اضافه شده ایستاده است با نیمه اولی رقابت. احسانی پنجشنبه با منوچهر سفرов اکنون پاس می‌دهد. پاس به کناری چپ. وحدت بسیار عالی بازی میکنند در این لحظه و توانست که توپ را از حریف بگیرد، اما اینجا چرا دو هم دسته او هم احسان و هم شروانی و بچه‌ف توپ را خواهش نداشتند که قبول کنند. علی جان کرامت‌الله زاده در یک حالت مرکب قرار گرفت. اشتباهی او را دیدم اما بعداً زود توانست آن را برطرف کند و متاسفانه در جریان بازی امروز همون چیزی که بالاتر گفتیم اشتباه‌های علاهیده انفرادی از جانب فوتبالبازان هنگامی که اونها با پرسینگ جوابی روبرو میشوند از سوی فوتبالبازان ایرانی باعث بر آن شده است که رقیب امکانات‌های معینی گلزنی را پیدا کند و سر این چیز البته باید ما بیاندیشیم، ژرف‌تر تحلیل بررسی کنیم تا اینکه این خطاها برطرف شوند. سفرов گزارش نوبتی بسیار عالی و پرتاب و دوباره چی اشاره میکند؟ نه، اشاره شده ایستاده است که اون من توپ به دست رسیده است. هرچند فوتبالبازان ما اعتراض بیان میکنند و این یک حالت دیگری بحثناک است که در جریان بازی امروزه حتما مورد تحلیل بررسی قرار میگیرد، اما حالا فوتبالبازان ایرانی باز هم امکانیت نوبتی را پیدا میکنند و باید با سرجمانه با مستحکمی خط دفاعی خود توجه کنیم. اکنون باید پیش از همه درباره راه ندادن با کمبودی‌هایی که بالاتر بودند توجه اساسی روانه شود. داور در این لحظه اکنون احسانی پنجشنبه رو به نزد خود دعوت میکند و کارت زرد نشان داده می شود با اسلام زویرov. شاید به خاطر اونه که پیش از دیگران دیده صدای خود رو بلند کرد به داور کیم ووسانگ، اما برای ما مهم این حالت نیست. مهم همون حالتی است که پرتاب توپ به داخل جریمه‌گاه از کنار راست بود و آیا در صحنه‌های تکراری ما این چیز رو دیده میتوانیم که توپ به دست رسید یا نه. اینجا احتمالی به دست رسیدن این توپ هست و اگر باز هم لحظه های دیگر پیشنهادی ما شما شود دقیقاً خواهیم دید از زاویه‌های دیگر به اون خاطر که از این دو صحنه تکراری که منظوری ما شما شد هنوزم فکر دارم کم شبهه ها باقی موندن. در این بین 3 دقیقه وقت اضافه شده هم خاتمه می‌یابد، اما اگر واقعا هم همونجا توپ به دست رسیده باشد به یگان شک و تردید پنالتی تعیین کردن ممکن بود.
вазъияти стандарти навбатӣ барои футболбозони ҳариф. инҷо ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст. мубориза бояд ҷиддитар сурат гирад ва Шоҳрух Қирғизбоев аз мавқеи худ берун шуда ин ҳолатро бартараф карда истодааст. бибинед акнун чӣ гуна ҳолати бисёр нохуш аст, чун мебинем ки футболбози ҳариф Саман монеа эҷод мекунад ба дарвозабони мо то ин ки бо ин роҳ иҷозат надиҳад то ӯ зуд тӯбро ба бозӣ барад. қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон мешавад. ва дар кори илова шудаи довари марказ рафт боз ҳам зиёд шуда истодаанд. инҷо акнун Наимҷон Иброҳимзода дар баробари Муҳаммад Худованддеҳло қоидаи бозиро вайрон кард. Хуб, баъд аз он ки тӯб ба бозӣ дароварда шуд, садои шуда ки довар аз Кореяи Ҷанубӣ Ким Ву Санг баланд мешавад ва ин аз анҷоми нимаи аввали рақобат дарак медиҳад. ҳисоб 3-2 аст. бозӣ бисёр ҳам диданӣ ва ҷолиберо мо уш мушоҳид шудем, аммо мутаассифона ҳоло натиҷа ба фоидаи мо нест. умедвор мешавем ки систоди мураббиёни мунтахаби кишвар таҳти роҳбарии Мубин Эргашев ҳатман суханҳои заруриро пайдо мекунанд то ин ки миллипӯшони олимпии кишварро ҷисману рӯҳан барои нишон додани як бозии арзанда дар қисми дуюм омода созанд ва мо